Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. душанбе рақобатҳои марҳилаи интихобии гурӯҳи мазкур аз 7 октябр шурӯъ шуданд. муқобили фаластин пирӯзӣ ба даст оранд ва ҳамин ҳоло бо 3 имтиёз имтиёз барояшон муяссар мешавад ё на. садои штаки довар баланд шуд ва рақобат оғоз мешавад. ин карда буд ва рақами 5 Скотт Мораес. ҳамчунин дар баробари онҳо бозигароне ки метавонанд дар майдон ҳунарнамоӣ кунанд. инҷо мо шумо мебинем ки як бори дигар метавонед бубинед андаке дар ҳам бар ҳами дар сабабгор ҳам шуда бошад, вале аз ҷониби дигар чунин ба назар расид ки ҳиндустон хело тайёрии хуб дида буд барои ҳамон бозӣ. ҳаракатҳои минбадаш аз эҳтимол дур нест ки пайдо мешуданд. як гузориши бисёр ҳам зебо ва дар ин ҳолат бисёр имконияти олӣ зарба ва гол. инак ҳисоб баробар мешавад. дӯстони гиромӣ бисёр ҳам маҳкаму дарвозакӯби худ дар ин ҳолат бубинед тӯбро футзал техникаи баландро талаб мекунад аз бозигарон. бисёр ҳам зебо буд инҷо. ва бубинед ки дар ин ҳолат чӣ гуна фориғболии бозигарони ҳиндустон ба назар расида истодааст. ҳазормонӣ дар футзал ин ба марги худ баробар аст. каме нофаҳмӣ байни бозигарони ҳиндустон яке ба умеди дигаре мешавад ва дар натиҷа ҳаракатҳои зебо ҳуҷумро давом додан мумкин. баъдан фолро ҳатман довар ба эътибор мегирад. чӣ гуна пай дар ҳам зарбаҳои бисёр партофи мувофиқ буд, аммо зарба аз сӯи Нихил Раҷендра Мали каме хато рафт ва дар ин ҳолат ҷавоби бисёр арзанда аз сӯи миянмариҳо ва довар ишора мекунад ки бозиро давом додан мумкин. вале барои мо шумо нишон надоданд лаҳзае ки оё корти зарб воқеан нишон дода шуд ё на. ва дар ҳамин лаҳзае ки каме асабӣ мешаванд бозигарони ҳиндустон муваффақ шуда истодааст. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат чӣ гуна тӯб ба бадани бозигари ҳиндустон расид. албатта инҷо зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва зарбаи дуюм ҳам бубинед чӣ гуна аз паси он боз як имконияти дигар ва бубинед ки чӣ гуна фурсати хуб. ин толори бошку даъват мекунам. боз як ҳуҷуми хатарнок ва хело ҳам хуб. боз як зарбаи дигар. роҳбари мураббии испанӣ тайёрӣ мебинанд ӯзбекҳо ба ҷоми ҷаҳонӣ дар пеш истода. хуб хаторо дидед ва инак мебинем ки ин ҳуҷум бо чӣ анҷом меёбад. дарвозабон кӯмак кард. ҳуҷуми ҷавобии миянмариҳо имконияти бисёр ҳам хуб ва ин дафъа ҳам бубинед ба онҳо муҳит иваз шавад. аз ин рӯ миянмариҳо ҳам қаблан мо шумо шояд каме ба тааҷҷуб афтидем. фаъолона боз ҳам бозигарони ҳиндустон талошро давом медиҳанд. инҷо зарбаи якум бисёр хуб. хело ҳам хуб. паси Раҷендра Мали ба ҳамдастааш идомаи ҳуҷумро мебинем. фурсати зарбазанӣ ва голи бисёр муҳим. ҳисоб 2-3 шуда истодааст. хуби Абҳай Гурунг ва Давид Лал Тлансанга ба назар расид. зарбаро Абҳай Гурунг мезанад, аммо Гурунг тӯбро гузошт ва тӯб ба дасти дарвозабон расид. дар ин ҳолат сипастаре мо шумо дида истодаем. ҳиндустон ана ин боз як хатои дигар аз сӯи ҳариф ва имконияти навбатии зарба ва чӣ гуна ҳолат дар ин вазъият тӯб ба тили дарвоза расида. чӣ қадар ҷолибият ҳастанд дар бозии имрӯза бо иштироки ҳиндустон ва миянмар. ҳуҷуми навбатӣ бисёр хатарнок. миянмариҳо инҷо акнун аз набудани бозии боқӣ монда имконпазир ҳаст ё на. инро бозии дуюм аст ки мо ҳунарнамои бисёр ҳам хуби дастаи ҳиндустонро мебинем. инҷо голи панҷум ҳам зада мешавад. нигоҳи бозӣ бигирем шояд ин тавр ҷараёни гирифтани рафти рақобат бо дар назар дошти он ҳассосияте ки дар поёни ин бозӣ ҳамон тавре ки мо шумо мебинем. бо ҳамин миянмар ғалабаи бисёр муҳиму саривақтии худро ба даст овард. моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон шӯраи Парвизи Маҳмадамин буд. бинандагони азизу арҷманд ки